ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. аз он ҷумла оиди Нурулло Алиев, Муҳаммад Наимов ва Сарвар Ҳомидов. барои ҳамин наворо то охир тамошо кунед. боварӣ дорем ки ба шумо маъқул мешавад. дӯстон, шахсоне ки доруҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. шумо метавонед доруҳои даркории худро аз ширкати Шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. доруҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбехшавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо ва боз дигар ҳама намуди доруҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта рақиби варзигари бебохти тоҷик Сарвар Ҳомидов маълум шуд. акнун Сарвар Ҳомидов бо рекорди 12-0 муҳорибаи навбатии худро зидди варзигари озорбойҷонӣ Али Гулиев бо рекорди 6-0 рӯзи 19 март дар Абу-Даби дар ташкилоти UAR Warriors хоҳад гузаронд. хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни 61 кг баргузор мегардад. Сарвар Ҳомидов охирон муҳорибаи худро рӯзи 29 октябри соли 2021 дар ташкилоти UAR Warriors зидди Су Янг Ю гузаронда бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. Али Гулиев боша охирон муҳорибаи худро рӯзи 11 марти соли 2021 дар ташкилоти Брав FC зидди Рана Пратап Сингх гузаронда дар якум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овардааст. акнун Сарвар ва Али рӯзи 19 март вохӯрда беҳтарини худро муайян хоҳанд кард ва албатта ки мо ба ғалабаи Сарвар боварӣ дорем ва ба ӯ муваффақият орзумандем. имрӯз муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night Ҷек Хермансон ва Шон Стрикланд баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки турнир имшаб, яъне шаби 5 ба 6 феврал аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеграм-канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. Sean Strickland and Jack Hermansson 5 rounds or less in our main event on ESPN+. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем дар чанд моҳи охир се рақиби варзигари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов аз муҳориба зидди ӯ даст кашиданд ва имрӯз Муҳаммад Наимов дар ин бора ва оиди саҳнаи муҳорибаи навбатии худ фикроша баён кард. оиди ин чиз варзигар дар саҳифаи расмии инстаграми худ хабар дода чунин навишт: тӯли чанд моҳи охир аз сабаби осеб ва отказ кардани рақибон ба қафас баромада нашуда истодааст. маро мефаҳмам ва дастгирӣ мекунанд танҳо падару модар ва дӯстони наздики ман. ҳама кор бо розигии худованд аст. чизе ки дар тақдир аст ҳамон мешавад ва ҳамаи кор вақти худро дорад. тамрин карда истодам ва худро хуб ҳис мекунам. умедворам ки рӯзи 25 март ба қафас мебарам ва шуморо бо баромади худ шод мекунам. иншааллоҳ, навиштааст Наимов. бале дӯстон, ҳамаи кор бо розигии худованд аст ва мо ба Муҳаммад сабр хоҳонем ва албатта ки дар ҳама ҳолат мо онҳоро дастгирӣ мекунем. ва дӯстон, аз иҷо фаҳмида мешавад ки Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро рӯзи 25 март гузарондан мехоҳад. акнун номи рақиби ӯро интизор мешавем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ҷон Ҷонс чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазнин Стипи Миочичро ба муҳориба таклиф кард. ҷонс дар твиттер ба Стипи Миочич муроҷиат карда чунин навишт: бузургтарин ҷангуари вазни вазнин дар ҳама замон зидди бузургтарин ҷангуари вазни ним вазнин дар ҳама замон. ки ин чизро дидан мехоҳад? ман омодаам, навиштааст ҷонс. дӯстон, фикр мекунем ки ин беҳтарин муҳориба мешавад ва агар ки Фрэнсис Нгану аз UFC рава, пас онҳо метавонанд ки барои камарбанд бо якдигар ҷанганд. ҳатто агар Нгану аз UFC нарава ҳам, ин муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд. ҷон ҷонс зидди Стипи Миочич. ба фикри шумо дӯстон, дар чунин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикротона нависен. ҷангуари машҳур ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев барои тамрин ба муҳорибаи навбатии худ ба Таиланд сафар карда дар он ҷо бо ҳамроҳии Маъриф Пираев ва Анвар Чергезов тамринҳои худро оғоз карданд. ва чӣ хеле ки ҳамамон медонем, айни замон дар Таиланд
бисёри ҷангварони машҳури UFC Ҳамзат Чимаев, Рафаэл Физиев, Пётр Ян ва дигарон тамрин карда истоданд ва имрӯз Нурулло дар саҳифаи инстаграми худ навореро нашр кард ва дар он дида мешавад ки Нурулло бо ҳамроҳии дигар ҷангварон тамрин карда истоданд. Амураббии ин тамрин бошад Пётр Ян аст. Давай, Ильяс, ты чё мне? хотиррасон мекунем ки аз рӯи хабарҳо Нурулло Алиев муҳорибаи навбатии худро моҳи март зидди варзигари бразилӣ Тиаго Таварес мегузаронад. ҳозирашда ин муҳориба расман эълон шудагӣ нест, аммо умедвор мешавем ки ин муҳориба баргузор мегардад. ва дӯстон, бояд гуфт ки тамрин бо ҷангварони сахт ва пуртаҷриба барои Нурулло таҷрибаи хеле хуб медиҳад. барои ҳамин мо ба Нурулло омодагии хуби беосеб ва муваффақият орзумандем ва албатта ки муҳорибаи ӯро интизор хоҳем шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман дар канал обуна шавем, фикр ақидаётонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.